ассалому алайкум дӯстони азиз, худованд хайртон тия. Бибинед, ин бои Вартан ва АНИС Ёқубов админи чид мо дар ҳамҷа қарор дорем. Мутаассифона моро дар он намонданд ба сабабҳои гуногун. Намегӯям зиёди гапи зиёди назанам. Яъне ки бои админи чид мо интизори бои Фаридун ҳастем. Дуо кунед дар ҳаққи АНИС бародар беҳтарин аст. Беҳтарин бигем баромадҳо кард. Аммо хай дарди худ аст мегирад. Ҳозираша беморхона бурдиянаш, ҳол шадида содиан. Намедонам аз ҳисоби жӯлуткаша, ҳисоби гурдоваша, хулоса дастсанҷиша. Аммо дуо кунем ки Парвардигор шифои комилаш диҳад. Ҳаракат мекунем бародари азиз ки бо шуморо хабар диҳем. Ҳозираша мо қарор дорем. Дар бой дар ҳамин ҷа қарор дорем. Яъне ҷое ки мутаассифона моро дара намонданд. Хайли ҳам шукр. Дуогӯ боше. Ну даране ки ваъда додем нарафтем олияш. Инам. Аммо иншаллоҳ мерим, ҳама шабат мефаҳмем, мегем то. Дуогӯ бошед дар ҳаққи Анис ҷон. Салом алайкум.